Ба барномаи Ахбори Озодӣ хуш омадед. Ман Шалои Гулхоҷа ҳастам. Дар студия ҳамроҳатон азизон, нахуст таваҷҷӯҳ кунед ба сархати мавзӯи барномаи имрӯз, 28 апрел. Аз сафари ҳайати фаннии Созмони ҷаҳонии тандурустӣ ба Тоҷикистон чиро мунтазир бошем? Мусоҳибаи Галина Перфилева бо Радиои Озодӣ. Фармон асту иҷро не, ва ё чаро корфармоёну полиси Русия қарори Владимир Путинро нодида мегиранд ва аз муҳоҷирони корӣ патенту регистратсия талаб мекунанд? Тавсия медиҳам ба ҳамагон, тавсия медиҳам, ки то рухсатӣ надошта, рухсатнома надошта бошанд, аз хонаҳои зисти худ берун набароянд. Худро бо захираҳои дохилӣ таъмин кунед. Мақомоти маҳаллӣ чӣ гуна истифода шудани заминҳои назди ҳавлигии сокинонро назорат мебаранд? Картошка, зироатҳои ҳамина бисёртар коранд, ки зиёда 40 фоизи захира бояд зиёдтар шавад. Русия ҳафтаи оянда бо ташкили се парвоз шаҳрвандонашро аз Тоҷикистон берун мебарад. Сафорати Русия дар Тоҷикистон имрӯз иттилоъ дод, ки 30 апрел ширкати ҳавопаймоии Сибир шаҳрвандони Русияро аз шаҳри Душанбе ба Новосибирск ва ширкати Уральские авиалинии аз Душанбе ба шаҳрҳои Екатеринбург ва Сургут интиқол медиҳад. Ҳамчунон, ба гуфтаи сафорат, рӯзи 3 май як парвози дигари ширкати Уральские авиалинии аз Душанбе ба Москав дар назар аст. Ба таъкиди сафорат, ба ин парвозҳо танҳо шаҳрвандони Русия роҳ дода мешаванду ба зодагони Тоҷикистон дахл надоранд. Намояндаи Созмони ҷаҳонии тандурустӣ дар Душанбе мегӯяд, ки ҳайати фаннии ин созмон охири ҳамин ҳафта барои арзёбии вазъият ба Тоҷикистон меояд. То ба ҳол мақомоти Тоҷикистон иддао мекунанд, ки дар ин кишвар ягон ҳолати гирифторӣ ба коронавирус сабт нашудааст. Мақомоти тандурустӣ ҳам бо такя ба суханҳои Галина Перфилева, раҳбари созмони мазкур дар Душанбе, мегуфтанд, коронавирус дар Тоҷикистон нест. Перфилева охири ҳафтаи гузашта то як андоза ақидаи худро дигар кард. Ҳамкорам Хиромон Бақозода бо Перфилева гуфтугӯи телефонӣ дошт ва нахуст ӯ аз мусоҳибааш бо нашрияи Коммерсант ёдовар шуд, ки дар он Перфилева гуфтааст, аз набудани коронавирус дар Тоҷикистон 100% бовар надорад. Я нигде не писала, что стопроцентно я не верю. Ман ҳеҷ ҷое нанавиштам, ки боварии 100-дарсадӣ дорам. Мо манзараеро, ки дар ҷаҳон ҳаст, мушоҳида мекунем. Дар саросари ҷаҳон дарсади хеле зиёди сироятҳои беаломат ҳам вуҷуд дорад. Ба ҳамин хотир касе 100% исрор намекунад, ки дар мо ҳама чиз хуб аст. Ну, у нас все абсолютно благополучно, не будет никто. Саволи дигар марбут ба шикояти кормандони тиб дар шабакаҳои иҷтимоӣ буд. Ба қавли пизишкони тоҷик, аз онҳо талаб мешавад либоси муҳофизатиро бо пули худ бихаранд. Шояд ин либосҳо ёрии башарӣ ҳастанд ва бояд ба онҳо тақдим карда шаванд. Перфилева дар ин бора чунин мегӯяд. Я не могу подтвердить, как вы понимаете, у меня таких данных нет. Ман чунин далел надорам ва инро тасдиқ кардан наметавонам, ки дар бархе муассисаҳои тиббӣ ҳодисаҳое рух медиҳад, ки аз назари ман ғайриқобили қабул аст. Агар чунин ҳодисаҳо ҷой дошта бошанд, дар бораи онҳо на дар шабакаҳои иҷтимоӣ, балки ба унвони Вазорати беҳдошт бинависанд. Мо ҳам бо шумо бояд дар бораи ҳодисаҳои воқеӣ гап занем. Агар ман медонистам, ки чунин ҳодисаҳо дар кадом беморхона ҷой дорад, бо ҳамкорон ва раҳбарият гап мезадам, вале қотеона мегӯям, ки чунин ҳодисаҳо набояд ҷой дошта бошад. Ин тасаввурнопазир аст. Коллегами, с руководством о таких случаях. Оё мешавад интизор буд, ки бо омадани ҳайати Созмони ҷаҳонии тандурустӣ ба Тоҷикистон онҳо бо вазъи воқеӣ ошно шуда, билохира ба саволе, ки дар ин кишвар коронавирус вуҷуд дорад ё не, нуқта мегузоранд? Ну, я думаю, что это общая задача. Ин вазифаи ҳамагонӣ аст. Вазифаи ҳайати мо на пайдо кардани вирус, балки кӯмак ба табибони ҳамкорамон дар муқобила бо ин вирус аст. Умедворем, ки ҳайат омада ба мо ёрӣ медиҳад, вале ҳама дарк мекунад, ки мо ба ковид омода набудем. Дар ин кишвар таҷҳизоти зарурӣ вуҷуд надорад. Ба ёрии донору шариконамон умед мебандем. Медонем, ки ба кишвар бояд бори калони ёриҳо бо васоили ҳифозати шахсӣ ворид шавад. Умедворем, ки ин ҳайат ба мо ёрӣ мекунад. На то, что вот миссия нам поможет. Бинандагони азиз, суҳбати пурраи Хиромон Бақозода бо Галина Перфилова дар вебсайти Радиои Озодӣ нашр шудааст. Шумо барномаи хабарии Радиои Озодиро тамошо доред. Сарфи назар аз он ки президенти Русия тақрибан 2 ҳафта пеш фармони сабукӣ додан ба будубоши шаҳрвандони хориҷиро дар замони пандемияи COVID-19 содир кард, аммо муҳоҷирон аз нодидагирии ин қарор шиква мекунанд. Аз як тараф баъзе корфармоён супоридани пули патентро талаб доранд, аз сӯи дигар кормандони ҳифзи ҳуқуқ онҳоро таъқиб мекунанд. Чаро чунин ҳолатҳо иттифоқ меафтанд ва муҳоҷирон бояд чӣ кор кунанд? Ин мавзӯъро Абдулло Ашуров бо ҳомиёни ҳуқуқ дар Русия дар миён гузошт. Муҳоҷирони корӣ аз шаҳру минтақаҳои Русия шикоят доранд, ки кормандони пулис ва ҷои кордиҳандагон аз онҳо талаб доранд пули патентро пардозанд. Ин дар ҳолест, ки рӯзи 18 апрел Владимир Путин, президенти Русия, бо судури як амр муҳоҷирони кориро аз 15 март то 15 июн аз сабти номи иқомат ва пардохти пули патент озод кард. Вазорати корҳои дохилаи Русия, ки назорати умури муҳоҷиратро дар ин кишвар зери назорат дорад, дар посух ба суоли ҳомиёни ҳуқуқ дар ин кишвар ҳам гуфт, мувофиқи амри президент шаҳрвандони хориҷӣ 3 моҳ то 15 июн ҳақ доранд бидуни патент кор кунанд ва касе онҳоро ба ҷавобгарӣ нахоҳад кашид. Дар як наворе ки муҳоҷирони корӣ аз шаҳри Екатеринбурги Русия фиристоданд дида мешавад, кормандони пулис муҳоҷиронеро, ки сабти номи иқомат ва пули патентро пардохт накарданд, боздошт карда дар як автобуси хидматӣ менишонанд. Мегӯянд, ки короче патент наспоре, пропискара продлить накне. Дута намтари автобус умадагия ина дар чорум баъзе мо қапида аягла одамо бедокумент, мақсад пропискаош просрочный шидагиянд, патентошро платить кардаги нестанд, ҳамаи амиро қабида бор карда бурда истоданд. Ина факт. Айнан чунин шикоятҳо аз дигар вилоятҳои Русия, аз ҷумла Челябинск, Твер, шаҳри Санкт-Петербург ва ҳатто Москав, ки зери карантини шадид қарор дорад, аз муҳоҷирон ба Радиои Озодӣ расид. Бархе аз муҳоҷирон мегӯянд, бо талаби корфармо онҳо пули патентро супурданд, чун кордиҳанда таҳдид кардааст, ки агар пули патентро надиҳанд, онҳоро аз кор меронанд. Дар сафорати Тоҷикистон дар Москав ва намояндагии хадамоти муҳоҷират мегӯянд, амри президенти Русия содир шудааст ва дар тамоми қаламрави ин кишвар бояд амал кунад. Муҳоҷирон бо такя ба ин амр ҳуқуқи худро бояд ҳимоя кунанд, афзуд ҳамсӯҳбати мо. Ҳомиёни ҳуқуқи муҳоҷирон ҳам мегӯянд, дар ҳар сурат муҳоҷирон набояд барои ин 3 моҳ пули патент пардозанд, чунки онҳо қонунан аз пардохти он озоданд. Просто не платить. Ман фикр мекунам, дар минтақаи Русия ба раёсатҳои муҳоҷират фармони ғайрирасмӣ дода шудааст, ки муҳоҷиронро маҷбур кунанд пули патентро пардозанд, чунки буҷаи минтақао холӣ аст, мехоҳанд аз ин роҳ пур кунанд. Ну, видимо, денег в бюджете нет. Бахтовар Ҷумаев, як фаъоли ҷамъиятӣ ва ҳомии ҳуқуқ дар Русия, мегӯяд, пулис ба хотири надоштани патент ва ё гузаштани муҳлати санади сабти иқомат ҳақ надорад муҳоҷиронро ҷарима ва ё аз кишвар ихроҷ кунад. Аксарият дар ҷои ба қайдгирӣ иқомат намекунанд ва пулис такя бар ин карда онҳоро барои риоя накардани карантин ҷарима баста метавонад. Тавсия медиҳам ба ҳамагон, тавсия медиҳам, ки то рухсатӣ надошта, рухсатнома надошта бошанд, аз хонаҳои зисти худ берун набароянд ва каму беш ҳам бошад бо фармони 274 шинос шаванд. Дар Русия, бинобар иттилои мақомдорони рус, беш аз 1 миллион нафар муҳоҷирони кории тоҷик кору зиндагӣ мекунанд, аммо мақомоти тоҷик шумори муҳоҷиронро андаке беш аз 480 ҳазор нафар гуфтаанд. Даромади ҳар чорумин хонавода, бинобар арзёбиҳои созмонҳои байналмилалӣ, дар Тоҷикистон аз ҳисоби муҳоҷират аст. Соли гузаштаи 2019 муҳоҷирони корӣ танҳо аз Русия ба Тоҷикистон 2 миллиарду 576 миллион доллар пул фиристодаанд. Бармегардем ба Тоҷикистон. Аз шурӯи моҳи Рамазон дар Тоҷикистон 5 рӯз мегузарад. Солҳои гузашта баробари фаро расидани ин моҳ шаҳрдори Душанбе дастур медод, ки ошхонаву тарабхонаҳо фаъолияти худро ба таври пурра ба роҳ монанд. Аммо ба мушоҳидаҳои ҳамкорони мо дар пойтахт имсол тақрибан аксарияти маконҳои маъруфи ғизохӯрӣ бастанд. Гузашта аз ин, ба қавли Барод Юсуфӣ, онҳое ки маблағ доранд бештар аз хадамоти интиқоли ғизо кор мегиранд. Чаро дар гузориши навбатӣ мебинем. Аз ҳудуди 10 тарабхонаву қаҳвахонаҳои маъруфи воқеъ дар маҳаллаи корхонаи насоҷии шаҳри Душанбе фақат дари як қаҳвахона боз аст. Аксарият шурӯъ аз рӯзҳои аввали моҳи шарифи Рамазон дарҳои худро бастанд. Бар изофа, таҳдидҳои афзояндаи пандемияи коронавирус дар ҷаҳон ва Тоҷикистон шумори муштариёни тарабхонаҳоеро, ки фаъоланд, ба шиддат коҳиш додааст. Ҳозир агар ки коригарҳоя ҷавоб диҳанд, қариб 100 кас бекор мешавад ва ё дар хона. Ино ҳамаш омаданд, инҷа кор мекунанд, ҳама квартирада мешинанд. Дар ошхонаву тарабхонаҳое ки кор мекунанд, талаботи беҳдоштӣ хеле шадид шуда, бар изофаи ниқобу маҳлулҳои безараргардонӣ ҳатто дастгоҳҳои поксозии ҳаворо хомӯш карданд. Тарсидан дар кор нест, мо ҳаракат кардастем, тозагӣ ҳамаш қоидавӣ, марҳамат нотарсида омада тамошо нахӯрда рафтан гиранд. Ҳарчанд бархе қаҳвахонаву тарабхонаҳо хадамот дар толорҳои худро ба интиқоли ғизо ба манзил иваз кардаанд, аммо ошпазҳо мегӯянд, сокинон ба чунин тарзи хидматрасонӣ таваҷҷӯҳи зиёд надоранд, зеро барои то манзил расонидан бояд пули барзиёд пардозанд, ки барои ҷайби аксарияти сокинон мувофиқ нест. Дар манотиқи мухталифи Тоҷикистон мақомоти маҳаллӣ хона ба хона гашта сокинонро дастур медиҳанд, ки дар заминҳои назди авлиягиашон кадом намуди зироатҳоро кишт кунанд. Худи сокинон мегӯянд, бетавсияи мақомот низ ҳамасола заминҳои назди авлигиашонро пурра истифода мекарданд. Ба гуфтаи онҳо, гароншавии нархи маҳсулоти ғизоӣ дар бозор имсол масъулияташонро бештар намудааст. Амриддин Олимов мавзӯъро идома медиҳад. Ҳусейн Қаландаров рӯзҳои ахир вақти зиёди худро дар замини назди ҳавлигиаш мегузаронад. Бехи ниҳоли картошкаро нара мекунад ва ба онҳо нурӣ медиҳад. Аз идораи ҷамоат ба ӯ тавсиянома дода, таъкид кардаанд, ки замини назди ҳавлигиашро пурра истифода кунад. Замини назди ҳавлигии ман 24 сотих аст. Дар ин ман 10 сотих инда картошка кишт кардам, 3 сотихашда мушунг, 4 сотихашда нахуд, хоб 4 сотихи дигарашда кабутиҳо, зелен мегем, сабзавот. Ҳусейн сокини деҳаи Чорбоғи ноҳияи Варзоб аст. Ҷамоате ки ӯ зиндагӣ мекунад, ҳудуди 35 000 аҳолӣ дорад. Масъулони ҷамоат ба маҳаллаҳо рафта ба сокинон машвара додаанд, ки дар заминҳояшон кадом намуди зироатро коранд. Ба 2700 хоҷагӣ чунин тавсиянома тақсим кардаанд. Рӯзҳои наздик мана боз ба хонаҳои мардум даромадем. Дар тавсия аслан гуфта шудааст, ки кишти заминҳои назди ҳавле ки дуруст истифода баранд, картошка, зироатҳои ҳамина бисёртар коранд, ки зиёда аз 40% захира бояд зиёдтар шавад. Ба хонаҳои сокинон рафтан ва назорат кардани истифодаи замини назди ҳавлигии онҳо аз сӯи мақомот дар дигар манотиқи кишвар ҳам ба чашм мерасад. Ин раванд дар ҳоле пайдо шуд, ки раиси ҷумҳур Эмомалӣ Раҳмон рӯзи 16 апрел дар ҷаласаи фаврии ҳукумат ба вазорати кишоварзӣ ва дигар мақомоти дахлдор супориш дод, ки нақшаи кишти картошкаро то 40% ва майдони кишти такрориро аз ҳисоби ғалладонагиҳо, лӯбиёгиҳо ва ҷуворимака то 60% зиёд кунанд. Толиб Абдуллоев, ки ҳоло картошкаи коридаашро аз ҳашарот тоза мекунад, мегӯяд, ӯро на таъкиди мақомот, балки болоравии нархи маводи ғизоӣ дар бозор бештар нигарон кардааст. Ба ин хотир Толиб имсол дар масоҳати бештар картошка коридааст. Сари задан ба бозор ӯро водор кард анвои маҳсулоти коридааш дар заминро зиёд кунад. Мумкин гуфта намешавад чанд моҳ мешавад. Барои ҳаваи мо ҷиддитар ҳамин чӣ кунем, меҳната бо бисёртар кунем, барои ки ҳама вақт ҳаваи мода ай бозор мо худмо нахарем ҳамиҷа. Ба назар мерасад, ки мақомот ин мавзӯъро ҷиддӣ гирифтаанд, чун раиси ҷумҳур дар табрикоташ бахшида ба моҳи Рамазон ҳам дигар бора дар ин бора таъкид кард. Аммо суоле ки ин тасмим то куҷо ба поин овардани нархи маҳсулоти ғизоӣ дар бозор мусоидат мекунад, ҳанӯз посух надорад. Ин матлаби охирини барномаи имрӯз буд. Сипос, ки то ин дақиқа бо мо будед. То суҳбати баъдӣ метавонед аз вебсайти Радиои Озодӣ истифода кунед. Наворҳои ҷолиб чун ҳамеша дар Озодӣ Видео, канали мо дар Ютуб, гузошта мешавад. Ҳамзамон саҳифаҳои мо дар шабакаҳои иҷтимоӣ дар хидмати шумо азизон аст. Субҳи фардо ман ҳамаи шуморо дар Навиди Бомдодӣ мунтазирам. То фардо, худо нигаҳдоратон бошад.